Салом бачаҳо, ина сайти ҳамин Investor Hotels даем на кор кадай 183 рубл. Мо чӣ кор мекунем? Сабрат прибыл мекунем. Ишам сабрат мекунем. Бо иша сабрат мекунем. Ина 202 рубл шид. Ҳозир ҳамира выплатит мекунем, 202 рубла мегирем. Ҳам хеле сайт бояд тай дига ҳастай бачаҳо. Уштам зарегистрация кунем. Ссилкаш дар описании вайш Manning City ном дорад. барои чи ҷа сайта чӣ хел кор мекунем? Инҷа шумо реферал добавид мекунем, реферал фарёд мекунем. Не, аввал бояд шумо отел купид кунед. хай отелоро дидестед, не, якум отелаш 50 рубл меистад, дар моҳаш 37 рубл мешавад, дуюмаш 300 рубл, дар моҳаш 240 рубл. оин инҷа калкулятор дорад, мезанем ку кадомаш чанд қасум мешавад. Якумаш ята, дуюмаш ята, сеюмаш ята, фамаҷи чорта, чорумаш фарз кардем ки 5 расита. Дар моҳ 17,000 мешавад. Агар 5 яъне мега 360 мешавад. Значит 2 моҳ кор кунӣ, суми ҳамун вайш меброяд 5 газ 3,5,000 меистад. 5 намедонам чанд қа мешавад. 17,000 мумкин 2 моҳ да суми хича брора буд, дига моҳуш мумкин прибыл шавад. бо ҳастаи тари сайти Manning City ям подоби ҳамияй ҳами ранги ҳами авторай иҷам возможности выиграть гуфти гапо сум коркунӣ бисёрай. иҷам барои реферал бисёр сум метавад. Реферал чия? Реферал одаморо шумо ба силкаи хитон даъват мекунед, ё дар одноклассник, ё дар группаи контакт, ё дар YouTube ранги ма видео мекунед. шумо ай пополнени ҳама одамо сум кор мекунед. Инамҷа реферали шумо меброяд. Инами сияка межихем болошда. Инам халиш мекунед, копировать мешава. Ҳамин то ҳамҷаша копировать мекунед, тамом. ҳамаш дар кор нест шумо да. ҳамаш дар кор нест. То инами қадарша копировать мекунед, ина копировать болода ина копировать мешавад, копировать мешавад. Шо. Ман 75 нафар дорум. Ина хай бачаҳо хай сум гузарондиам. Мана 10% шон мия якум урон меодим. Шумо ҳам бикунед, хай мешавад. Инам хайли биё заказа выплата мекунем. Заказат выплата. пешакӣ медрои на настройки бояд киви кошелёкта ё пайр дошта боши мони. Ҳама киви кошелёкта давай вай мекунем. я суми мегзарондагита менависӣ, иштобу дошта бошӣ 200 рубл. Паролни платёж. Паролни платёж. Хайли миайма. Давай. Ина. Заявка на вывод успешна. Выполняется. Оставите отзыв в наш группа ВКонтакте. Отзыв мемонед на дар группаи контакт. Бози хай интизор мешем сум биёяд. ина бачаҳо пул дод. ина 200 рубл пополнен шид. ина медроем. ина 200 рубл на ваш кошелек гузашт. История плюс 200 рубл. Все. Плюс 200 рубл. барои сайт чӣ гуфтанем? сайта метонед охир ранги экран доброред, добавид на чирака медиқи, добавид в главный экран. Все домо мегаира скачат кунем, скачат намешавад. Дар главный экран то нохили мекунем, добавид мекунем. худаш меравад дар главный экран ранги программа места ина. кае ки хостем сайт омадем, меҷиқен медроем. хай кор кунед бачаҳо. ссилкаш дар описание, ссилкаи дига сайтҳои хеле пул кор мекардед. проверка кардагиҳои ман ҳастанд. проверка кардагиҳои ман реални сум метаҳанд. кадомаш хай сум наметаҳанд. ман шуморо мегӯям ки ҳамин сум наметаҳанд накунед дар амур.
бо бихонен описаниеро хай решат гирен хатон меташмуда ҳамиш сайт шумо дар кора ё ки не давай шабачо